зане назди олӣ меомад ва аз ӯ суоле кард: чаро исломро ба итоати шавҳар маҷбур мекунаду вале мардонро ба итоати занҳо не? олим гуфт: чанд писар дорӣ? зан гуфт: 3 писар. олим гуфт: худованди мутаол туро ба итоати як мард амр кардааст, вале 3 мардро ба итоат ва таҳти фармонбардории ту қарор додааст. онҳо дохили ҷаннат намегарданд то он замоне ки ту аз онҳо розӣ набошӣ. пас бигӯй, бартарият бар кист? зан гуфт: ҳамду ситоиш аз он худое ки неъмати исломро бароямон насиб кардааст. саҳифаи сетофел, назари нек ба фардои нек. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات